вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷдин Муҳриддин зимни баромади хеш дар Маҷмӯаи Умумии Созмони Милали Муттаҳид гуфтааст, ки дар муноқишаи марзӣ бо Қирғизистон беш аз 40 нафар кушта ва 200 ғайринизомии дигар захмӣ шуданд. тавре расонаҳо навиштаанд, Сироҷдин Муҳриддин гуфтааст, фоҷиа дар марз тасодуфӣ набуд. ҳамсояи мо аз тирамоҳи соли гузашта ба таҷовуз омодагӣ мегирифтанд ва сохтани зербунёдҳои низомӣ дар наздикии марзи мо баёнгари ҳамин гуфтааст. дар натиҷаи таҷовузи низомиёни Қирғизистон бештар аз 40 нафар кушта ва тақрибан 200 нафари дигар захмӣ шуданд. дар байни онҳо занони ҳомила, кӯдакон, пиронсолон, табибон ва мусулмонони обиде буданд, ки дар масҷид ҷаноза ҳузур доштанд. ба ғайр аз ин, иншооти марзӣ, мактабҳо, шифохонаҳо, муассисаҳои фарҳангӣ, хонаҳои истиқоматӣ, зербунёду роҳҳо вайрон шуданд. пас таҷовузгар кист? суол гузоштааст вазир. ба гуфтаи дафтари матбуоти Раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар натиҷаи низоъ танҳо дар шаҳри Исфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 300 оила зарар диданд ва аз ҷумла аз хонаҳояшон маҳрум шуданд. ӯ афзуд, дар 20 соли музокирот мо даҳҳо ёддошт имзо кардем, вале бо тағйири нерӯҳои сиёсӣ дар ҳукумат ин санадҳо бознигарӣ мешаванд ва ҳамонҳое инҷо мешаванд, ки ба нафъи тарафи дигар аст. то имрӯз ҳарду тараф 602,5 километр марзро мувофиқаву таърезӣ карданд, ки 61% тамоми сарҳадро ташкил медиҳад. вазири тоҷик дар Созмони Милал ҳамчунин Қирғизистонро ба ғасби хоки Тоҷикистон муттаҳам кардааст. ба қавли ӯ, кишвари ҳамсоя ҳанӯз аз замони шӯравӣ ва аз соли 1950 то кунун 2110 километри мураббаъ аз қаламрави Тоҷикистонро ғасб кардааст. Қирғизистону Тоҷикистон тақрибан 1000 километр марз доранд ва баъди ба даст овардани истиқлол дар солҳои 90 то кунун натавонистаанд садҳо километри онро таъйину аломатгузорӣ кунанд.